салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. имрӯз 27 феврал 2024 аст ва ин моҳ то 29 аст ва баъди 29 1 март, яъне ки рӯзи аввали баҳор аст. алҳамдулиллоҳ, шукронаи беадад, шукронаи беҳисоб ки ба баҳорам низ расида истодаем. худованд ҳамаи мову шуморо дар паноҳаш нигаҳдор бошад. мушкили ҳамаи мову шумо дар куҷо ки бошем осон гардад ва баъди ин моҳи шарифи рамазон низ дар пеш аст. худованд ба ҳар яку яки мо имон инсоф диҳад. ин моҳро бо тоату ибодат, бо ёди Аллоҳ, бо зикри Аллоҳ гузаронем. ва инро гуфтаниам ки ҳамин ман дар ютуб як канал дорам дар ютуб, дигар канал надорам. 450 зиёд видео доштам. шаб ҳамин хел видеоҳоро ҳамашро тафтиш кардам, чунки зиёд инсонҳо мегӯянд ки ба саволи мо видео нест. Барои ҳамон ман вақт ёфтам шабона инро тафтиш кардам ва дидам бисёр видеоҳои ман ки муҳлати видеоҳо гузашта буд, онҳо дар бораи эълонҳо буданд солҳои 2 сол 3 сол пеш. Барои ҳамин онҳоро ман удалит кардам ва муҳлат гузашта буд ва баъзе видеоҳои ман аз тарафи ютуб бошад, аз тарафи дигар кас бошад, удалит шуданд, автоматически удалит ҳастанд, дар канали ман нестанд, чунки ман навиштагиам ҳар як видеоамро дар дафтар навиштаам, аммо ҳамон видео нестанд. Аммо ин барои ман аҳамияте надорад ва ман ғайри ютуб саҳифаи одноклассник дорам, саҳифаи телеграм дорам, ватсап дорам, фейсбук дорам, мессенҷер дорам. Баъдан нав канали рутуб кушодам. Рутуб ин аз Федератсияи Русия аст. Рутуб. Нафароне агар хоҳиш дошта бошед, марҳамат, саҳифаи рутуб кушоед, мабодо рӯзе дар кор мешавад. агар канали ютуби ман мабодо маҳкам шуд, ман дар рутуб корамро давом додан мегирам. рутуб инро бояд донед. барои ҳамин ман ба шумо нишон медиҳам ки видеоҳои ман масалан бисёраш масалан 2 плейлист дорам. яке дар бораи ҳуҷҷату саволу ҷавоби қонунӣ ва дигаре дар бораи ҳаёт, зиндагӣ, сафарҳои ман. Бо хоҳиши дӯстон, яъне баъзе саволҳоро ҷавоб медиҳам. Бо хоҳиши подписчикои ман баъзе саволҳои ҳаётӣ онҳоро ҷавоб медиҳам. яъне видеои ман ба саволҳо ҷавоб додан аст. барои ҳамин чӣ саволе бошад, марҳамат, ман ба саволҳо имконият пайдо мекунам, ҷавоб медиҳам. сеҳати саломатӣ мо хуб бошад, вақт дошта бошем, бемалол чӣ саволе ки бошад дар бораи ҳаёт аст, зиндагӣ аст, дар бораи проблемаҳо аст, мо вақт пайдо карда масалан ҷавоб медиҳем. аксари инсонҳо шарм медоранд, ному насаб гӯянд. аксари инсонҳо сирри оилаи онҳо намехоҳад фоҳ шавад дар ютуб. ин боке надорад. мо вақте ки шумо нахоҳед ному насаби шуморо мо дар ютуб гирем, фақат ҳамон проблемаи шуморо агар ҳарф занем, мо ному насаби шуморо намегирем. ҳуқуқ надорем. қонун инро манъ кардааст. вақте ки инсоният розӣ нест ки расми ӯро монӣ, яъне ки ному насаби ӯро монӣ, розӣ нест, ин дигар инсон ҳақ надорад, ҳуқуқ надорад. ин ҷиноят аст. барои ҳамин нафароне ки ягон гапи махфӣ доред, ягон сирри оилавӣ доред, марҳамат, дар рақами ватсапи ман галасавой равон кунед. ман имконият пайдо шавад, хоҳед видео кунам, дар видео пешниҳод мекунам бо мардум, бо мефаҳмидагии инсонҳо дар масалан комментариҳо ягон равшанӣ меандозанд. ҳаминро гуфтаниам ки видеоҳои ман аз рақами 1 сар мешавад. шаб бисёр ша удалит кардам то 337 видео. ҳамин 27 феврал 2024, яъне 337 видео ман дорам. аксариятша ман гуфтам удалит кардам. аксарияташ сафарҳои мананд, аксарияташ дар бораи зиндагӣ аст, дар бораи даъватӣ шудем, ба баъзе ҷо меҳмонӣ рафтем. ҳамонро мондам ба хоҳиши дӯстон, чунки дӯстон хуб илтимос мекунанд, тамошо мекунанд, барои ба хотири сухани дӯстонро нашикастам. масалан кадом видеое ки ба шумо лозим аст дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ, ҳамонро ҳозир ман мегӯям. ва дигар видеоҳои ман, сафарҳои ман дар бораи ҳаётӣ аст. нафароне масалан лозим бошад, марҳамат, тамошо кунад, лозим набошад, ин ҷои маҷбуриш нест. мегузарем. мана аз якум видео сар карда ҳозир мебинем. барои ман бисёртар ҳаминро расонданиам ки видеои рақами 5 аст, пешгирии саратони сина. ин бисёртар ба занҳо дахл дорад. занҳои муҳтарам, ин видеоро бинед, бетараф набошед, дар бораи саломатии худ, зиндагии худ фикр кунед, чунки солҳои охир зиёд занҳои ҷавон аз дунё рафта истоданд, хонаву дар фарзандони худро тарк карда рафта истоданд. худованд ин дардро ба касе, ба душмани касе надиҳад. ва гуфтаниам ки видеои 7 мана граждании Русия шудан, ин дар бораи гражданства. видеои 8 дар бораи гражданствои ноболиғон дар Русия. видеои 9 гражданство, федеральный закон, мана аз 24/04/20.
ва ана ин зане ки дар экран мебинед ин сардори чӣ хел гӯям ба русӣ начальник управления по миграции МВД Российской Федерации аст. ин барои ҳамин нафарони шикоят доред дар бораи ҳуҷҷати шуморо қабул намекунанд ё РВП вид налиса гражданствои шуморо бесабаб отказ карданд. Ба номи ҳамин зан бемалол метавонед шикоят ариза пешниҳод кунед ба МВД Федерацияи Русия. инҷо дар бораи патент видеои 12 гражданства аз рӯи падару модар, видеои 13 дар бораи муҳоҷирон, видеои 14 ЗАГС. бисёри шумо савол медиҳед дар бораи анами ЗАГС. мана марҳамат видеои 14ро бинед мефаҳмед. видеои 15 дар бораи маҳрум кардани ҳуқуқи падару модар, дар кадом вақт маҳрум мешаванд, видеои 15ро бинед мефаҳмед. ва видеои 17 дар бораи НДФЛ чист ва кай лозим мешавад, марҳамат бинед. видеои 18 ин амнистияи муҳоҷирон аст ва видеои 21 вид на жительство гирифтан аст ва видеои 24 инам дар бораи муҳоҷирон, 25 укази 392 президенти Федератсияи Русия, видеои 26 ВНЖ, видеои 27 ам ВНЖ отказ сабабаш чист медонед. ин видеои 27, видеои 28 двойное гражданство. ин видеоро бинед, бисёр чизро мефаҳмед, касоне двойное гражданство доред. баъдан дар бораи масалан гирем боз РВП аризаи РВП видеои 32 ва видеои 34 дар бораи ининен, масалан нафароне ки сарфам намероед, ин видеоро бинед. 35 регистратсия бо МФЦ, видеои 35. баъдан видеои 37 маош надодан чӣ бояд кард. дар Русия нафароне кор мекунед, маош намедиҳанд, видеои 37ро бинед мефаҳмед. ғайри ин видеои 39 гражданства, инам дар бораи гражданства аст. ғайри ин ҳозир видеоҳои дар кориро ман ба шумо вай кунам. видеои 48, яъне аз рӯи Инстаграм ҷавони 6 сол суд шуд. барои чӣ? ин видеоро бинед мефаҳмед. видеои 48. видеои 51 супоридани аризаҳо. мана аз ин видео шумо тарзи намудани ариза ҳама чиро мефаҳмед. ғайри ин видеои лозимаро ҳозир ман мекобам боз. видеои 58 граница ғайриқонунӣ нагузар. ин видеоро бинед, бисёр муҳим аст дар бораи нафароне ки граница мераванд меоянд ё рафтанӣ ҳастанд. видеои 59 ФМС аввал мегуфтем, ҳозир УВМ мегӯем, инро бинед, ҳатми ин дар кор аст. видеои 60 полисияи Русия чӣ қонунҳо чӣ ҳуқуқҳо доред, ана ҳамин видеоро бинед, хубтар мефаҳмед. баъдан видеои 62 дар бораи оила ҳаст, нафароне ки аз оила саволҳои зиёд метиҳед, зану шавҳарҳо, ана ҳамин видеои 62ро бинед мефаҳмед. ғайри ин видеои 64 дар бораи қарз аст, нафарони зиёд қарз мегиранд ё қарз медиҳанд, баҳсу ҷангу ҷанҷолу судбозӣ, ин видеоро бинед мефаҳмед чӣ бояд кард. ғайри ин видеои 66 дар бораи РВП, 67 дар бораи гражданство гирифтани студентҳо, донишҷӯён, нафарони бисёр савол метиҳед, донишҷӯ, марҳамат ин видеои 67ро бинед. баъдан видеои 69 зарари моддӣ маънавӣ расондан. ана зиёд инсонҳо ин видео ба шумо лозим аст, метавонед бинед. масалан нафаре дар стройка кор мекунад, меғалтад, ягон ҷош мешиканад, ягон бало мешавад, агар корфармо ӯро дастгирӣ накунад, кӯмак накунад, метавонад ба суд муроҷиат кунад. ана зарари маънавии моддӣ ана ҳамин аст. ё нафаре ки дар болои шумо гирифта ягон чӣ менависад, аз ҳаёти шумо, аз ҳаёти шахсии шумо дар интернет сурати шуморо мемонад, шаъну шарафи шуморо пас мезанад, анами видеои 69 дахл дорад. марҳамат бинед, истифода баред. бисёр инсонҳо ба ман савол медиҳанд дар бораи ҳамин ки шаъну шарафи онҳоро пас задаанд, чӣ кор бояд кунанд. марҳамат видеои 69 бинед мефаҳмед. баъдан видеои 70 дар бораи гражданство аст, инам бинед, пурра мефаҳмед. ва видеои масалан 72 дар бораи кӯдакони худро дар Русия садиқ мактаб, инам муҳим аст, бисёр саволҳо мешавад, марҳамат бинед. баъдан видеои 74 дар бораи фарзандхон гирифтан, бисёр саволҳо ба ман медиҳанд дар бораи ин аз Тоҷикистон, Русия ва дигар давлат. марҳамат видеои 74ро бинед, дар бораи фарзандхон гирифтан, марҳамат мефаҳмед. видеои 75 регистратсияи қалбакӣ ҷиноят аст, ин чӣ масалан ояндаш чӣ мешавад, марҳамат бинед. баъдан видеои лозимаи даркориро ман ба шумо ҳозир мефаҳмонам. гирифтани хати вафот 85 видео
инро ҳам тамошо кунед ба нафароне лозим бошад. Видеои 86 завишани яъне васиятнома чи аст, чӣ хел мегиранд. бисёр ҳамватанони мо намефаҳманд. Баъди вафоти падару модар ба ҷангу ҷанҷол судбозӣ сар мешавад. Барои ҳамин видеои 85 86 ҳамино дахл доранд. Тамошо кунед, гӯш кунед. 87 видео гражданство инам. 88 аз регистратсия баровардан. зиёд инсонҳо мегӯянд дар хона хешу табор ё шиносоро регистратсияи доимӣ кардем, гурехта рафтанд, аз қайд намебароянд. анами видеои 88 ба ҳамоно дахл дорад. марҳамат бинед. видеои 89 нома ба президент. чӣ хел нома ба президент, чӣ шикоят, чӣ арз доред? марҳамат, видеои 89ро бинед, мефаҳмед. видеои 90 ҷавоби РВП ВНЖ гражданство депорт. марҳамат, анами видеои 90ро бинед. дар амин ҳама чизро мефаҳмед. видеои 91 масалан сафорати тамоми давлатҳо, посолства мегӯем ку тамоми давлатҳо, сафорат, посолстваш дар ҳамин видеои 91 адрес, телефон, сайтҳои асосишон ҳаст. бисёр инсонҳо барои кор муроҷиат мекунанд, бисёр инсонҳо барои виза муроҷиат мекунанд, ба дигар давлатҳо рафтан кор кардан, ё хештабори онҳо ба дигар давлат ҳастанд, мехоҳанд ки проблемаи хештабори худро ҳал кунанд. анами видеои 91 тамоми сафоратҳо дар ҳамин видео адресҳошон ҳаст. марҳамат бинед, истифода баред. согласия видеои 92 согласияро ҳамагон медонед барои чӣ лозим аст. саволҳо зиёд додаед. масалан бинед ҳамин видеоро хубтар мефаҳмед. видеои 93 ин дар бораи муҳоҷирон буд. бинед, мефаҳмед. 94 судшудаҳо чӣ ҳуқуқ доранд, нафарони суд шудаанд, доғи судии онҳо чӣ хел бардошта мешавад ва онҳо метавонанд бемалол ҳамин видеои 94ро бинанд. ҳамааш гуфта шудааст. баъдан видеои 96 дар бораи муҳоҷирон аст. видеои 97 депортатсия запрет. сайти асосӣ анами бинед. МВДра ҳамина мефаҳмед дар бораи депортатсия запрет чӣ кор кардан дар кор. видеои 97. видеои 98 вазорати адлияи Русия, Минюст, министерства юститсия мегӯянд ин вазоратам бисёр корҳоро анҷом медиҳад. видеои 98ро бинед, мефаҳмед. видеои 99 сайти судҳои Россия. нафароне ки мехоҳанд ариза ба суд пешниҳод кунанд, ба воситаи онлайнам бемалол метавонанд пешниҳод кунанд ариза. масалан видеои 99ро бинед, мефаҳмед. сайти судҳои Федератсияи Русия аст. баъдан видеои 101 инам сайти МВДи Русия ва сайти МВДи Тоҷикистон аст. дар анами видео бисёр чизҳои муҳимро ман гуфтам. шумо метавонед ки ҳаминро масалан гӯш кунеду истифода баред. видеои 102 ин ҳаётӣ аст. марҳамат, ба саволҳо ҷавоб додам. касе мехоҳад бинад. 104 политсия агар озор дод инҷо ариза диҳед, масалан дар бораи политсия ва ҳуқуқи шуморо поймол кардан. баъдан дар бораи видеои 105 низ инро муҳоҷирон беҳуҷҷат набошед, бисёр гуфтаниҳои муҳим аст. марҳамат бинед. 105 видеои 106 ин дар бораи масалан телефони боварии МВД Тоҷикистон ва МВД Русия аст. телефони боварие ки мисолан як чизе намехоҳед ба ҳама эълон кунед ва маҳз мехоҳед ки ба ҳамон мақомот муроҷиат кунед. марҳамат, видеои 106 ва видеоҳои дигарро ба саволҳо ҷавоб аст. бинед, марҳамат. ва видеои 108 Россия граница запрет. ана ин дар бораи тамоми границаҳо чӣ хел рафтан дар кор, чӣ кор кардан дар кор, ҳама ин дар видеои 108 ҳаст. марҳамат, гӯш кунед, мефаҳмед. ғайри ин видеоҳое ки дар бораи депортатсия запрет 112 видео, дар бораи госуслуки саҳифаи госуслук бинед 113 видео. дар госуслук ҳозир ҳама кор ба госуслук ай, аммо зиёд инсонҳоро мефаҳмонӣ. бо мегӯям ба ҳамон мақомот рафтем, савол додем, ба мо чунин ҷавоб доданд. ҳеҷ ҷо наравед. анами 113 видеоро бинед. госуслуки дошта бошед, ба воситаи госуслук ҳама кори шумо дар Русия пеш меравад, ягон ҷо намеравед. баъдан видеои 116 дар бораи ваени билет гирифтан аз тарафи муҳоҷирон, инро ҳам бинед, мефаҳмед чизеро аз худ мекунед. 117 депортатсия запрет, масалан бисёр инсонҳо савол метиҳед. 117 видео бинед, мефаҳмед дар бораи депортатсия запрет. баъдан 118 видео дар бораи муҳоҷирона трудовой договор, шартномаи меҳнатие ки 7 январ боз қонуни нав шуд ку ана ҳамин 118 ба ҳамин бисёртар дахл дорад. 118 видео, боз видеоам ҳаст дар бораи трудовой договор. ҳаминро бинед, бисёр чизро аз худ мекунед. 119 қонунҳои нав,
120 дар бораи РВП, 121 дар бораи масалан ВНЖ гражданства РФ, 122 гражданства гирифтан, 123 программа переселение ки зиёд инсонҳо муддати 6-7 моҳ дар гражданини Федератсияи Русия мешаванд. Анам 123 видеоро бинед, пурра мефаҳмед. баъдан 124 граница, инам дар бораи границаҳо аст, бинед, яъне зиёд чизро мефаҳмед. бисёри инсонҳо мегӯянд мо электрони почта надорем. электрони почта надошта бошед ягон ҷо муроҷиат кардан наметавонед. ҳозир ҳама ба воситаи интернет аст. ана бинед 125 видеои ман дар бораи кушодани электрони почта аст. марҳамат бинед, ана ина бинед, истифода баред дар бораи кушодани электрони почта. ғайри ин гуфтаниам ки дар бораи кор бисёр эълонҳо кардагем. ин эълонҳо аллакай баъзеош ҳаст, баъзеош муҳлатошон гузаштаанд. 130 аризаи РВП нав шуд, инро бояд донед. 131 пенсия нафақа Россия ва депортатсия мана 133. 134 видео прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хел ариза пешниҳод карданд дар кор. анами видео 134. зиёд инсонҳо шикоят мебаранд ки баъзе ҳамватанон дар ҳамин Русия онҳоро фиреб мекунанд, ҳаққи онҳоро мехӯранд, онҳоро бурда кор мефармоянд, онҳоро гуфти рӯсо кидат мекунанд ё ки пули онҳоро мегиранд намедиҳанд. мана ҳамин 134 марҳамат, нафаре ки арзу шикоят доред ба прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, ин видеоро бинед. 135 дар бораи масалан ЗАГС бо граждании Русия. зиёд инсонҳо савол медиҳед, анамин ба саволҳои шумо ҷавоб аст. 135 видео. ғайри ин гуфтаниам ки 137 дар бораи гирифтани шаҳодатнома ва дастварини 137 видео аст. инро бинед, мефаҳмед. шарт нест ман ҳамаро ҳозир гуфта гузарам. ғайри ин 138 видео гурезаҳоро Русия ҳуҷҷат медиҳад, яъне ки нафарони гуреза ҳастанд, гурезаҳои сиёсӣ, политически бежнес дар Русия бошанд, онҳо метавонанд ин видеоро тамошо кунанд. ғайри ин 139 хизмати ҳарбӣ 1 сол дар Федератсияи Русия ҳаст ва нафароне ки агар дар кор бошад, марҳамат, ин видеоро бинед. маъюбон чӣ ҳуқуқ доранд? 140 видео, марҳамат, инро бинед. чӣ ҳуқуқ доранд маъюбон, инвалидҳо? ғайри ин 141 видео гражданства, мана депортатсия, судимост. ҳамаш дар экран, ҳатто бисёр номошон айстагия дидед дар ҳамин видео. ҳаминро бинед, гӯш кунед ва мефаҳмед. масалан 143 видеоро бинед, инам видеои лозим аст. ғайри ин 145 навигариҳо дар Федератсияи Русия, масалан тамоми қонунҳое ки дар Федератсияи Русия дар амал мешаванд, дар ҳамин сайт, дар ҳамин канал, ҳамин видеода ман нишон додам. 145 видео, марҳамат бинед, истифода баред. 146 ин дар бораи патент, регистратсия. 147 инам хабарҳои муҳим аст, метавонед бинед. 148 шаҳодатномаи таваллуд аз Русия, мана марҳамат, нафароне савол додед, бинед. ғайри ин 150 РВП вид на гражданства, преступлени ҷиноят, инро бинед, инам ба зиёд инсонҳо дахл дорад, бинед. ғайри ин гуфтаниам ки масалан дар бораи переселени зиёд масалан бинед саволҳо мешавад. анамин переселени мана ин дафтарчаи масалан ҳамон переселени савзак ба мардум медиҳанд, ҳамонро ман видео кардам, пурра ба шумо чӣ ҳуқуқҳо доред, чӣ ҷо бояд муроҷиат кунед. амин видео 155ро бинед. 156 депортатсия, мана 157 инам чӣ хараҷотҳо масалан переселентҳо мекунанд, баъд обратно ҳамон пулшона давлати Русия медиҳад. дар ҳамин видео 157 ман бисёр чизҳоро фаҳмондам. 56 57 156 157. ғайри ин гуфтаниам ки 162 видео гражданства РФ аннулирован мешавад, кадом вақт ина бинед, мефаҳмед. ва ғайри ин видеоҳое ки 166 видео укази Путин, инам чизи лозим аст, марҳамат бинед. ғайри ин детски пособия ёрдампулиҳо, масалан 168 видео, ана инам бинед, бисёр чиза аз худ мекунед. баъдан боз кадом видео барои шумо лозим аст? видеое ки масалан 183 депортро, запретро, ҳама чиро аз ҳамин приложени скачат кунед, мефаҳмед. анам видеоро бинед, мефаҳмед худатон. боз кадом видео ба шумо лозим?
яъне амнистияҳоро касе ба лозим бинанд авф яъне киҳо амнистия шуданд дар кадом қонун хештабор наздиконшон дар маҳбас бошанд. 189 запрет легализация амнистия. ана ҳамин видеоро бинед ба бисёр инсонҳое ки запрет депорт ҳастед дахл дорад. ғайри ин гуфтаниам ки кадом видео алимент дар бораи алимент зиёд саволҳо мешавад. марҳамат ана ҳамин видео 197ро бинед дар бораи алимент ҳаст мефаҳмед. 198 маъюбон чӣ ҳуқуқ доранд. маъюбу инвалидҳо зиёд ба русия омаданд. чӣ ҳуқуқҳо доред дар русия дар тоҷикистон. ана ҳамин видео 198ро бинед мефаҳмед. ва видеои 200 қонуни нав дар русия барои муҳоҷирон инро низ бинед мефаҳмед. баъд дар программа переселени чӣ навигариҳо шуд видеои 201ро бинед мефаҳмед ана ҳамин видеоро. ғайри ин гражданство ба муҳлати тезтар видеои 202 видеои 202ро бинед мефаҳмед. 203 видео хатогӣ дар кадом хатогиҳо отказ шудани РВП вид насиста гражданство. ана 203 видео ана 203 видеоро бинед яъне ки гуфта шудам 203. 204 регистратсия яксола шуд укази МВД аст инро бинед низ мефаҳмед. ғайри ин 206 квота РВП Москва инра фаҳмондам ва 207 шаҳрванди Русия шудан ин видео ҳам дахл дорад ба нафарони савол медиҳед. 208 штраф то 500 000 инро ҳам бинед мефаҳмед. ғайри ин 210 дар бораи депортатсия аст ва 212 дар бораи гражданство РФ мана 212. ғайри ин видеоҳое ки мисол дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ савол медиҳед ана ҳамнора мисол ман ба шумо ёфта мефаҳмонам. 234 видео переселени гражданство РФ мана нафарони переселен савол медиҳед 234 видео. баъдан 235 низ инам дар болои экран ҳама чӣ навишта шудааст ба шумо лозим бошад марҳамат бинед. 236 пособие аз 8 сола 236 видео дар бораи пособия бинед. ғайри ин 238 дар бораи регистратсия ва ВНЖ. ғайри ин 239 дар бораи РВП вид насиста гражданство статья 328 УК РФ ана ин видеои 239 бинед. зиёди инсонҳо дар ин бора савол медиҳанду мегӯянд видео нест марҳамат бинед 239ро. 241 гражданство РФ гирифтан бе РВП 241 видеоро бинед. ғайри ин ҳозир 244 қонунҳои нав дар Русия ана инро бинед. боз кадом видео ба шумо дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ ва саволҳои шумо мисол лозим аст ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. инаш 265 видео аз январи 2023 сар мешавад гуфта пенсия пособия зарплата штраф ва ғайра 265 видеоро бинед ана 265. ғайри ин 267 гражданство РФ бошед хонагирӣ осон 267 видеоро бинед дар барои нафароне ки хона гирифтанианд 267 видеоро бинед. 269 дар бораи далел доказательство яъне агар шаҳрванди шумо бекор шавад ба моддаи хиёнат ба давлат ин видеоро бинед мефаҳмед. 270 дар бораи ЗАГС переселени пособия 270 видео инро бинед. зиёд саволҳо метиҳед дар бораи ҳамин. ва 271 пенсияро зиёд карданд аммо киҳоро 271 видеоро бинед. баъдан 272 тағйирот шуд дар қонун ин видеоро бинед дар бораи материнский капитал гражданство ва ғайра. ва 273 ин дар бораи компанияи Фаберлик ва баҳси баъзе ҳамватанон ман видео карда будам марҳамат ба касе лозим бошад бинед ва дар ғарибии мусофирӣ ба қадри якдигар расед. 274 видео инаи кӯмакпулӣ субсидия пурра 450 000 рубл пурра ман фаҳмондам бисёр бо савол медиҳанд. ғайри ин 275 ёрдампулӣ аз тарафи давлат ба оилаҳои ҷавон дар Федератсияи Русия инро низ савол медиҳед 275 видеоро бинед мефаҳмед. ғайри ин дар бораи алимент мана 278 видеоро бинед
боз инро мефаҳмед дар бораи алимент. 279 гражданство отказ мешавад. Инро бинед дар бораи гражданство чаро отказ мешавад, инро ҳам мефаҳмед. ғайри ин дар бораи 281 видео пособия пенсия фақат бо ин ҳуҷҷатҳо гузорӣ мешаванд. Анами саҳифаи госуслугия ман нишон додаам, пурра ҳамин разделҳои госуслугия ман фаҳмондам. Дар саҳифаи анами госуслуги куҷо муроҷиат мекунед, чӣ хел муроҷиат мекунед барои пособия, барои нафақа, барои ҷавоби аризаро дидану донистан. Ҳамин видеои 281 ана видеои 281 бинед, пурра инро ман фаҳмондаам. Шумо гӯш кунед як бор аз аввал то охир, баъд мефаҳмед. бо савол метиҳед. ғайри ин модари танҳо мадд-одиночкаҳо савол метиҳед. Манам видеои 283-ра бинед дар бораи амн мадд-одиночка чӣ ҳуҷҷат, аз куҷо, ҳамаашро ман дар ҳамин видеои 283 гуфтаам. Шумо марҳамат бинед, истифода баред. 284 гражданство гирифтан, набаромадан аз РФ. Ина баъзеҳо савол метиҳанд, бинед марҳамат. фоидаи самозанят 285 видео самозанят фоидааш чи аст, зарараш чи аст, чӣ бояд кард. ами 285 видеоро бинед, шумо аллакай мефаҳмед. ғайри ин боз дар бораи пособия масалан 288 видео бинед. 289 ин касоне ки хоҳанд тамошо мекунанд, нахоҳанд кори ва ё баъдан замини бепул 291 видео инро бинед, мефаҳмед дар бораи пенсия, замини бепул. 292 хонахарӣ, мактаб дар Русия. ҳамаи инҳоро ман ба шумо мушаххас фаҳмондам. шумо метавонед ки масалан бинед, ман дар як даст телефон қабида, дар як даст нишон дода истодаам ба шумо. 293 гражданстворо бекор карданиянд. 293 видео чаро бекор кардиянд, чӣ хел, инро бояд ки шумо видеоро гӯш кунед, мефаҳмед. 297 қонунҳои нав моҳи август 2023 ана дар экранам навистаам ва гуфтаам. Шумо метавонед бемалол инро гӯш кунед, аз худ мекунед бисёр чизро. баъдан инҷо ҷои сафарҳои мо ва 308 видео ҳам ин видеои лозим аст. шумо метавонед бинед. 310 маткапитал ман мешавад. инро бинед, бисёр маткапитал савол метиҳед. баъд инро бояд донед ки бисёр саволҳои шумо да ман ҷавоб додам. боз дар экранҳо ана навиштам. шумо видеоро бинед, худатон аллакай сарфаҳм меравед. боз масалан ҷои кор дар Англия 317 видеои мана бинед. ҷои кор дар Англия, нафароне ки масалан ҷои кор мекобед, марҳамат бинед, худатон дар тамос шавед, фаҳмед, аниқ кунед, баъд равед. 317 видео. Америка бо лотаре гринкирд ҳаст ку сабз, лотаре сабз. бисёриҳо бо ҳамин лотаре буриданду вориди амрико шуданд. масалан ҳамун лотаре агар бурад, метавонед бемалол ба амрико рафта унҷо масалан вид на жительство мегиред, кор ва зиндагонӣ мекунед. 318 видео. аммо ҳеҷ вақт пиёда бо роҳҳои сиёҳ наравед ки аксарияти шаҳрвандони дигар давлатҳо ба Мексика гузаштанд. айни ҳол онҳо дар ҳамун спецприёми онҷо маҳкам ҳастанд, судбозӣ доранд, яъне ки азият кашида истоданд. барои қонунӣ равед, ҳама вақт қонунӣ сафар кунед, то ки азият накашед. ғайри ин гуфтаниам ки 321 видеои ман дар бораи Фаластин аст. метавонед ки инро бо диққат гӯш кунед ва худованд дар рӯи дунё ҷанг бас шавад. худо сулҳу салоҳ шавад дар ҳама ҷо. 322 гражданство намедиҳам. бо кадом сабаб? яъне ки инро метавонед ки гӯш кунед, пурра аз худ кунед. 323 пенсия пособия маткапитал 2024 сол. боз ҳамин саволро ба ман доимо метиҳанд дар бораи пособия пенсия маткапитал. мана 2024 сол аст. видеои 323 марҳамат 323 видео мана бинед, гӯш кунед, ҳама чиро мефаҳмед. барои ҳамин гӯш кардан дар кор. ва 326 видео хабари хуш аз Минтруд, вазорати меҳнати Федератсияи Русия. инам барои шумо лозим аст. метавонед ин видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. 327 тағйирот дар пособия маткапитал пенсия 2024 сол. 327 видео. ана инам гӯш кунед, мефаҳмед. 328 штраф 50,000 рубл. инро масалан гӯш кунед, барои шумо дахл дорад. 329 патент
масалан ва ғайра шумо видео дар рӯяш ҳамаш навиштагӣ аст. Шумо метавонед 330 мад капитал, пенсия, маош, ҳамаи ин масалан барои шумо аст. мебинед, гӯш мекунед ва мефаҳмед. нафароне ки ба зиёрати хонаи Аллоҳ рафтаниянд, бо ин ширкати бениҳоят хуб аст, шароитҳои бениҳоят хуб дорад. 332 видео да ман гуфтам, аз номи мо муроҷиат кунед, номи манро гиред, ҳатман тезтар ба шумо кӯмак мекунанд дар бораи ҳаҷи умра ё ҳаҷи фарзӣ рафтан. ин компания аз соли 1996 то ин ҷониб ба воситаи кумитаи дини Федератсияи Русия ин компания шурӯъ шудааст ва ниҳоят хизматҳои хуб дорад ва дар вақти сафар бисёр ҷоҳоро нишон медиҳанд, қонунанд, мефаҳмонанд, дар меҳмонхонаҳои хеле хуб ҷойгир мекунанд. ин дар шаҳри Москва аст. мана рақами телефони ман аст, рақами телефони худи ҳамин компанияам ҳаст ҳамҷа. марҳамат муроҷиат кунед. видеои 332. 333 дар бораи пособия, пенсия ва ғайраҳо бинед, мефаҳмед. 334 масалан дар бораи фарзандҳо аст. инам мисол бо диққат гӯш кунед. ҳама тарафа ин видео аст ки ба шумо фоида дорад. 335 ҷавобгарӣ ҷиноятӣ ё ҷарима, штраф. 336 пособия. баъдан Беларусия переселен қабул карданияи шаҳрвандои дигар давлата. боз мактаби миёна дар Тоҷикистон 12 сола мешавад. ин видеои 336 дар бораи ҳамон аст. 337 охирон видеои ман дар бораи пособия, нафақа, маълумотномаи даромад. яъне маълумотномаи даромад дар Федератсияи Русия справка аз доход мегӯем. дар бораи ҳамон бисёриҳо барои пособия савол додед. марҳамат. видеои 337. ана аз 1 то 337 ман ба шумо нишон додам. вақти қимати худро гирифта ба шумо фаҳмондам. видеоҳое ки ба шумо лозим аст ман рақамҳошона номбар карда ба шумо нишон додам, то ки шумо накобед. масалан дар саҳифаи ман ки дар омадед, ҳамон рақамҳоро мебинед, ҳамон рақамҳо қатъӣ масалан гӯш мекунед, истифода мебаред. саволҳои такрорӣ бошад ман ҷавоб намедиҳам. барои ҳамин вақте савол агар такрорӣ набошад, ман ҳатман чандин саволҳоро ҷамъ карда, саломатии хуб дошта бошам, вақт дошта бошам, ҳамихел видео карда барои савоб ройгон бепул ба шумо пешниҳод мекунам дар роҳи Аллоҳ некӣ кардан. видеоҳоро ки тамошо карде лайк гузоред, то ки дар саҳифаи YouTube паҳн шавад, дигарон низ тамошо кунанд. лайк гузоред. лайк гузоштан барои ман аҳамияте надорад, барои мардуме ки муҳтоҷи ҳамин хел маслиҳатҳо ҳастанд, барои онҳо дахл дорад. ва дар амони Аллоҳ бошед. видеоҳоро падилитса кунед, лайк гузоред, якдигарро дастгирӣ кунед, якдигарро кӯмак кунед, кори нек кунед ки назди Аллоҳ ҳамаи кори баду нек яъне ба ҳисоб гирифта мешавад. худо ҳофиз.